салому дуруди бепоён ба ҳама тамошобинон ва шунавандагони канали бахтиёр, ҳамаи шуморо хушомадед мегӯям. имрӯз баратон як қиссаи ҷолибро пешкаш мегардонам. бегоҳи аз кор баромадаму ба пайраҳи камодам аз корхона маро ба бинои истиқомати мо мепайванданд. ба хона равон шудам. корам имрӯз хеле вазнин буд. монда шуда будам. худ ба худ гуфтам ки аввалин коре ки ҳангоми ба хона даромадан мекунам як каме хобидан аст. бародаро фадзор плюс овардагем, оригиналаш истестоли Франсия мебошад, яъне ки барои харобшавӣ як пачкаш 36 капсула дора, як пачкаш 8 то 12 килограмм метавонад хароб кунад. кадоми даркор бошад занзанӣ ба тамоми шаҳрҳои Русия равон мекунем. ҳамин вақт аз дури зани қоматбаланде ба чашмам афтод ки каме мекалавид. ман бар ин хаста шудааст гуфтам худ ба худ. зан ки дар чашмонаш айнакҳои калон калони сиёҳ монда буд ба ман наздик шуду ман ӯро шинохтам. ҳумо буд. ӯ ба ман аҳамият надод. аз паҳлӯям гузашт. ба машомам бӯи шароб зад. ҳумои нозанин ки даҳон нафар дар ишқаш сӯхта обу адо шуда буданд. хоҳари як ҳамсабақи донишгоҳи ман аст. чанд вақт ҳамкор низ будем. дар бонки ман хазинадор шуда кор мекардам. ӯ котибаи сардор буд. касеро назараш намегирифт. аз забони апаш шунида будам ки дар 30-солагӣ аз шавҳараш бо ҷурми бефарзандӣ ҷудо мешавад. баъди 1 сол зани дуввуми як марди мансабдор мегардад. бародаронаш ки мансабдор буданд барояш хонаи сеҳуҷрадори барҳавоиро харидорӣ намуда буданд. шавҳараш хеле эркааш мекарду барояш аз осмон ситора меовард. аммо ҳумо ба ӯ хиёнат кард. дар бонк муҳофизи нав гирифтанд. ин ҷавон аз як оилаи камбағал буду дар деҳа зан дошт. арӯсаки навашро гузошта ба пойтахт барои кор. омада дар хобгоҳи иҷора менишаст. сафо донишгоҳи тарбияи ҷисмониро хатм намуда буд. як ҳамсабақаш ташкилотеро созмон дод ки он ҷо муҳофизонро тайёр мекарданд ва ӯ низ шомили ҳамон даста гашт. баъд ба бонк ба кор омад. кори ӯ дами дар истодан ва аз назар гузаронидани ашхосе буд ки ба банк меомаданд. сафо ҷавонмарди қоматбаланди абрусиёҳи зебоӣ буд. аз рӯзи аввали омаданаш чашмашро аз китоби шеф намеканд. ҳумо низ нигоҳҳои ширин ӯро бо табассум об медод. дар банк ҳама медонистанд ки ҳумо хоҳари рафиқи беҳтарини шефашон ҳаст ва ба аз ӯ рӯи ҳурмату эҳтироми зиёде гап мезанад. ҳуморо қариб ҳар бегоҳ шавҳараш ба мошини қиматбаҳои хориҷӣ гирифта аз кор мебурд. сафо ки камбағал буданаш аз либоси арзонбаҳо ва бо автобус раво карданаш маълум буд. шавҳари сарватманд доштани ҳуморо медонист. аммо нигоҳҳои пурмеҳри нозанин ӯро дилгарм мекарданд. ӯ ҳар саҳар кӯшиш мекард ки мӯяшро ба монанди актёрҳои кинофилмҳо оро диҳад, атри арзонбаҳояшро пошад ва аз ҳама барвақт ба кор ҳозир шавад. чун саҳар ҳумои нозанин бо туфлиҳои сурхи баландаш тухтух карда меомад. тапиши дили ҷавон дигар мешуд. сафо дар бораи ҳумо ҳама чизро муддати 1 моҳ фаҳмида гирифт. зани дуюми як мансабдор буданашро, ба мардони дигар низ ишфарӯшӣ карданашро, ҳамшиносои наздики онҳо дар тӯи як ҳамкорашон сурат гирифт. дар тӯй ҳама мерақсиданду шодмонӣ мекарданд. ҳумову сафо ки дар паҳлӯи якдигар меистоданд фикри дигар доштанд. онҳо рақамҳои телефони якдигарро гирифтанду он шаб ҳуморо сафо то хонааш гусел кард. онҳо дар ҷои кор шиносоии худро пинҳон дорад ҳам шабу рӯзи дароз бо ҳам дар тамос буданд. оҳиста оҳиста кор то ҷое расид ки ҳумо ҳангоми набудани шавҳараш сафоро ба хонааш мебурд. шавҳари ҳумо нақиб эҳсос кард ки ҳамсараш тамоман дигар шудааст ва як рӯз ман як ҳафтаина ба вилояти Суғ меравам. гӯён ӯро фиреб карда ҳар шаб назди хонаи ҳумо нишаста ӯро мепой. ӯ дер мунтазир нашуд. рӯзи дигар бегоҳ шом надамида таксии ҳуморо оварда назди падезаш фаровард. такси дуртар рафта истоду аз он ҷавони қоматбаланди зебоӣ фаромада аз пушти нисо вориди падез шуд. нақиб ки мошини якҷораашро ба орият гирифта буд худашро ба зур дошт.
ва сарашро рӯи чамбарак монда каме гирист. оби чашмашро мешуст, зеро шавҳараш ҳуморо дӯст медошт. баъд худашро ором кард ки шояд ягон ҳамсоя бошад. ӯ гумони бад кардааст, шояд ягон ҷиянаш бошад, шояд ягон хешу табор. ин фикрҳо сарашро чун хонаи замбӯруғ серғавғо карданду ба берун назар кард. пардаи шабболои шаҳр фаромадаву мардум дар хонаи хеш фароғат мекарданд. танҳо нақиб чун паланги тир хӯрда ҷисми аз манзараи дидааш карахте худро кашида аз зинаҳои боло шуд. мисли ҳар вақта ба шодиву халтаҳои пури хӯрданиву нӯшиданӣ не, ба тааллуқаи парешонӣ мисли масто. ӯ худо мегуфт ки ҳумо ӯро хоболуд бо таби гирифта дар хонаҳои чун ҳамешагӣ норуфтаву чиркин, дастархони ҳамеша холӣ, табақу косаи даруни дастшӯ бигирифта пешвоз бигирад. аммо гумонаш ботил баромад. нақиб ба ошёнаи чорум расиду назди дари шинос хост занги дарро пахш кунад. аммо дар нимҷоғ буд ва аз даруни хона бӯи шароби омехта ба бӯи сигор берун меомад. нақиб ба хона даромаду рост сӯи ошхона рафт. рӯи миз як бутулкаи винои сурхи каме шоколад ва ҷавони дидааш рост истифода сигор мекашид. ҷавон ӯро дидан замон баромаду туфлиҳояшро дар дасташ гирифта гурехт. аммо ҳумо гӯё чизе нашуда бошад. бакали винояшро кам менӯшид. нақиб сигори дуд мекардаи ошиқи гурезаро кушту сари миз нишаста аз занаш пурсид ки чӣ гап аст. ҳумо саросима нашуда гуфт: чӣ гапе ки мебинӣ, ман ҳамон ҷавонро дӯст доштам. ӯ аз ман 13 сол хурдааст. дар хонаамон муҳофиз шуда кор мекунад. ман аз ту гилае надорам. талоқамро деҳу рав. о ба ту чӣ намерасид ки ба ман хиёнат кардӣ? ба ман ҳама чӣ мерасид, вале ман туро дӯст намедоштам. ӯро дӯст доштам. гап дорӣ? ба зарда гуфт ҳумо. нақиб шапалоте ба рӯи ӯ фароварду аз хона берун шуд. мард ба ҳавлияш ки дар як канори шаҳр буд ва он ҷавон табиби ҳинду иҷора меистода рафт. вале он шаб мургазидаро хоб мебурду нақибро не. ӯ дар шаҳр ҳавлии зебо духона дар биноҳои баландиошона дошта бошад ҳам, чун ҳумо нахост зани фарзандашро ин ҷо наовард, зеро ин хиёнатпешаро сахт дӯст медошт. ҳамсараш мисли ҳумо зебо набошад ҳам, қоматбаланди сабзинаи дилкаш аст. дар деҳа зиндагӣ кунад ҳам, ҳамеша тозаву озодаву хушбӯй аст. дар тозагӣ хонаву дар ҳунармандиву ороиши ҳавлияш ҳоҷати гап надорад. нақиб ҳеҷ гоҳ хонаҳояшро бесару самон надидааст. нақиб бо ӯ дар як тарабхонаи шинос шуд. ҳамон рӯз бо рафиқонаш бо як тарабхонаи лаби дарё моҳихӯрӣ рафтанд. он ҷо ҳумо ба холааш ки тоҷир шинохтааст менишаст. чун нақиб ба холааш ҳумо ошноӣ дошт, ба онҳо салом кард, пули хӯроки хурдаи онҳоро пардохт намуд. холааш ӯро ба ҳумо шинос карду ҳамин тавсар шуд. вохири тарабхона рафтанҳо бо иҷозати бародарони ҳумо нақиб ӯро ба никоҳаш даровард. 3 хонаи ӯро ки бародаронаш харида буданд, нақиб таъмири олӣ карда дод. ҳар ҳафта агар сафарҳои хидматӣ набошад, 4 рӯзаш бо ҳумо буду 2 рӯзи дигар ба деҳа ба назди зану 4 фарзандонаш мерафт. агар зану фарзандонаш 2-3 рӯза ба хонаи шаҳрияш биёянд, ҳумо ҷангу ҷанҷолро мебардошт. ӯро аз хона меронд. беваъд омадааст гуфта ӯ фақат нозбардор бад. бало занад ишқи деромадаро. ана имшаб дид ки ишқ ба ӯ чӣ кард. рӯзи дигар субҳи солиҳа нақиб ба назди сардори банки рафиқи қадрдонаш буд рафт. он чизеро ки аз сараш гузашта буд ҳикоя кард. ҳумо он рӯз дертар ба кор омаду шавҳарашро он ҷо дида аризаашро навишта рӯи мизи сардор монда аз кор рафт. бечора сардор фурсати насиҳат ҳам наёфт. бародарону холааш ҳам насиҳат кардан нашуд. ҳумо ошкоро сафоро нигоҳ кард, гирифт ва аз пасандозе ки дошт барояш мошинӣ харид. дод ки кироякашӣ карда
زندگی دو اویله را پیش برد. صفا 6-7 ماه با دل دیده هما جا شده کیراکشی کردن. کم کم محصولات خوراک هم می آورد. هما با کمک خالش جای دیگر به کار رفت و یک روز خوب به خانه‌اش آمده دید که نه پهلوهای پسندازش هستند و نه طلا و آرایشات الماسیش. عاشقی زارش همه را گرفته بی‌درک شد. هما 1 هفته ماتم گرفت ولی بعد به ملیسه عریضه داد. الفونس غارتگر را کارمندان حفظ حقوق داشتند. پدر و مادر صفا تمام چیز و چاره‌اش را فروختند و حسارت رساندن پسرشان را برگرداندند. هما عریضه‌اش را گرفته ولی این خیانت او را میزده کرد. او خودش زمانی با عشق دوستداری نقیب توف کرد و آن توف برگشته به 1 سال برای خودش زد. برای فراموش کردن خیانت یک الفونسی که برایش همه دنیا بود، او امروز می نوشید. نازنینی که 100 کس هوسش را میخورد. نوشتن این قصه مزت هما و صفا نیست، زیرا ما یک انسان عادی هستیم و حقوق کسی را گناهکار گفتن نداریم. این سبق زندگی است که گفتند اول ببین جای خود، بعد بمان پای خود. شنوندگان عزیز و گرامی، حتما فکرهایتان را در کامنت‌ها نویسید. پگاه در همین وقت ساعت قصه نو ما را انتظار باشید.